салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Равзанаи трансферии тобистона расман ба анҷом расид. Дастаи каталонӣ ки аз рӯзи аввал фаъолнокии худро аз даст намедод, дар рӯзҳои охир низ сархати расонаҳои хабарӣ буду диққати тамоми рӯзноманигорони варзиширо ба худ ҷалб карда буд. Ҳарчанд баъзе аз ҳадафҳои даста то охир амалӣ нашуданд, вале бояд гӯем ки Алеманӣ ва Лапорта тағйироти куллӣ ба ҳайати асосии даста ворид карда тавонистанд. Имрӯз мо аз гузаришу тарки даста кардани футболбозони Барса бароятон мегӯем. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барои амалисозии ҳадафҳо Барсаро мебоист ки аз бархи футболбозонаш халос шавад. вариантҳои гуногун рӯи кор омаданд. якеро ба иҷора равон карданд, дигареро фурӯхтанд ва сеюмиро маҷбуран аз даста пеш карданд ҳам гӯем мешавад. омадани бозингарони нав ҳам то ҷои даҳони мухлисонро воз монду саволу нофаҳмоиҳо зиёд шуданд. даста ки аз ҳисоби ҳамлагарон ягон мушкилӣ надошт, бештар хатти дифоъ ва нимуҳофизаро мустаҳкам кардан мехост. онҳо сараввал аз онҳое ки дар захира буданду ба хаби лозим шуданашон амри маҳол бударо гусел карданд. Сержиньо Дест ки дар чанд бозии охир аз ҷониби хави ба рӯйхати иштирокчиёни бозӣ дохил намешуд, ба иҷора равон карда шуд. ба ин футболбози ҷавон дастаҳои англисӣ мароғ зиёд зоҳир карда буданд. масалан сармураббии девҳои сурх Тенхаг мехост бандаи бачаҳои Аяксро ба ҳайаташ шомил кунад ва чанд харид низ дар ин маврид карданд. баъди он ки шахсони волумақои Манчестер Юнайтед изҳор карданд ки аз Аякси пешина бисёр харид карда нашавад, гузаштани Дест ба ин даста имконнопазир шуд. хабарҳое буданд ки гӯё Челси низ оиди хариди ин бозингар хоҳиш доштааст, вале дар охир на ин шуду на он. Сержиньо Дест ба дастаи қаҳрамони феълии Италия Милан гузариш кард. Барса ӯро ба муҳлати 1 сол ба иҷора бо дар назардошти хариди пурра раҳо кард. дар ҳол баъди ин гузариш дастаи дигари ҳамин шаҳри Италия Интер барои ҳайаташ ҷалб кардани ҳимоятгари канори чапи Барса Жорди Алба гуфтушунид анҷом дод. наздикони Алба қайд карданд ки ӯ аз ин амалкарди бошгоҳ дар ҳайрат мондааст ва қарори қатъияшро баровардааст ки ба ҳеҷ куҷо рафтан намехоҳад, чун то ҳол шартномааш бо Барселона идома дорад. акнун дар бораи хати нимҳимоя гап мезанем. хабарҳо дар рӯзи охири равзанаи трансферӣ чунин буданд ки Де Йонг дар даста мемонад. қаблан аз хондани хабарҳо дар бораи ин бозингар сарамон сафед шуд, вале дар охир ҳеҷ чиз дар амал анҷом нашуд. оиди ба иҷора равон кардани Абде низ гапу чап зиёд буданд. Осасуна бисёр талош кард ки ин таланти ҷавони каталониҳоро ба худ гирад ва ба мақсадаш расид. Абде бо даста қарордодашро тамдид кард ва то соли 2023 ба иҷора равон карда шуд. қаблан хави оиди Миралем Пьянич низ ҳарф зада буд ки ӯ роҳбарияти дастаро қаноатманд кард ки лоиқи дар ҳаят мондан аст ва даста ӯро ба иҷора равон намекунад. ана дар бораи ҳамлагарон гапҳои ногуфта зиёд аст. мо кӯшиш мекунем ки дар шакли кӯтоҳу фаҳмо ба шумо расонем. чӣ хело медонед Брайтвайт дар Барса мисли вирусе шуд ки ҳеҷ кӯшише натавонист ӯро ба дигар даста равон кунад. ӯ бо як гап мегуфт ки ё дар даста мемонам ё ба дастаҳои топи аврупоӣ гузариш мекунам. ин ҳама гапҳои пук буданд ва ягон даста мӯйсафеди солхӯрдаро ба ҳайаташ намегирифт. баъзе хабарҳо буданд ки гӯё дастаҳои арабӣ харидори ин футболбози данягӣ шуданд, вале гуфтем ки ӯ якравӣ мекарду ду пой дар як мӯза намеравам мегуфт. билохира даста маҷбур шуд ки бо Брайтвайт қарордоди ҳамкориро қатъ кунад. ин ягона роҳи даста барои холӣ кардани ҷой ва ба ҳайат бозингарони фоидаоварро овардан буд. намедонам шояд барқасд бошад ки Брайтвайт баъди қатъи шартномааш бо дастаи дигар ва рақиби Барселона тими Эспаньол гузариш кард. ҳарчанд Барса хоҳиш низ кард ки ӯ ин корро накунад, вале бефоида. Брайтвайт бо дастаи Эспаньол шартномаи 3 сола ба имзо расонид. Обамянг ки чанд рӯз пеш аз ҳамлаи ғоратгарон зарари ҷисмонӣ дида буд, ба дастаи лондонии Челси гузариш кард. мо қаблан гуфта будем ки футболбози габонӣ каталониҳоро мураббии қаблияш мехоҳад ба наздаш барад. ҷароҳати ҷоғи Обамянг монеаи трансфер шуда натавонист. ин гузариш то ҷои мураккаб ва дуру дароз амалӣ шуд. лондониҳо аз мароқи Барса ба ҳимоятгарашон Алонсо бохабар буданд ва ба ин чиз сатугузорӣ накарданд. баръакс онҳо ҳимоятгари нав харида Алонсои то ҷои синни солаш калонро ба гузариши Обамянг ҳамроҳ карда нархи трансферро коҳиш дод. бояд гуфт ки Челси бар ивази Обамянг, Алонсо ва боз тақрибан 15 миллион евро пул пардохт кард. хай инаш ҳам майлаш. хариди дигари ҷолиби Барса ин бозгашти Белерин баъди 11 сол ба Барса мебошад. Белерин дастпарварди худи Барса мебошад, вале ба ӯ муяссар нашуд ки дар дастаи асосӣ бозӣ кунад. El meu somni és arribar al primer equip del Barça.
ӯ дар синни 16 солагӣ ба Арсенал гузариш кард ва корномаи худро дар он ҷо оғоз бахшид. Мавсими гузашта ҳамчун иҷора дар дастаи Бетис буд ва баъди анҷоми муҳлат боз ба Лондон баргашт. Ҳарчанд замоне ӯро тезтарин футболбозу беҳтарин ҳимоятгар мешумориданд, вале баъди ҷароҳатҳои зиёдаш ӯ ба формаи қаблияш баргашта натавонист. Ин тарафи манфии кор аст, вале бояд дар бораи тарафи хуби кор ҳам гӯем. Белерин барои Барса омадан худаш хоҳиши зиёд дошт ки омадани чунин бузингарон албатта ба фоидаи кор хоҳад буд. Чизи дигар ва муҳим маоши футболбоз буд ки барои коҳиши он Белерин розигӣ дод ва шартномаашро бо Арсенал пеш аз муҳлат қатъ карда бепул ба Барса гузариш кард. Акнун то куҷо кораш дар Барса омад мекунад, инро на ман медонаму на шумо. Ба хави ва нақшаҳои доштааш барор хоҳонем. Боқимонда кор аз худи футболбозон вобастагӣ дорад. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. Хайр дӯстон.